ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Як мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон ВАЗ 2109 молодёжный аст ки соли бароишаш 2004 сол аст. сӯзишвораш бензини холӣ аст. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 дискаҳои худаш тоза, 4 бронои миёнаи средни мега 160%. ҳуҷҷатош мега то моҳи феврал ҳуҷҷат дорад. нашо танировка ягон чӣ гуфтагӣ нест. хай мумкин бухло ани хидам мегирем. свете радной аскуташа магнитофон, салон тоза. мошин мега сасениш тенҷа мега дар дурун шаҳр гаштагия. мошин дар шаҳри бохтари айни ҳол дар Қурғонтепа нархаш 14000 сомона ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди ҳамин капоти мошин. моторшам тоза аст. мошин пони худ молодёжная. срочно мега сум дар кора ба ҳамин хотири мошина фурӯш намуданд. ба кадоми шумо агарам хеле мошин лозим аст, марҳамат рақамҳошон дар пони видео метавонен маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирен. марҳамат. дигар мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон Nissan Maxima аст ки соли бароишаш 1996 сол аст. хоб сӯзишвориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литр аст. коробкаш механика мега сайстани мошин мега беҳтаринай 4 диска, 4 бронои 60%. салон тоза, электропакет нашуд. кондитсионер агар чӣ гуфта нест, мумкин дошта боша барои ки солои мошина доранд кондитсионер. хай бо ани қадам мегирем. мошина мега сайстани дар ҳолати кори аст. нашуд танировка ягон маълумот нест. Сайбадрон срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 13000 сомония ки бозам мега камтарида муомила ва савдо мекунем мега дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо бардор агар ҳамин хеле мошин лозим аст, марҳамат рақамҳошо мондага метавонед маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гиред. мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон ВАЗ 21015 молодёжный аст ки соли бароишаш 2006 сол аст. сӯзишвораш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой мега соҳибшон. коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 бронои 60%. салон тоза, радной краска, магнитофон ҳамаш қоидави мега хадавоишам нормалия мега соҳибшон. нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нест. срочно мега неки сум дар кора мошина фурӯш намуданд. мошин молодёжный кадага чотка. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш инам 13000 сомонӣ мега соҳибшон, яъне ки бо муомила мекунем кадоме ки харидор бошад. дӯстоне ки ҳам хали мошино бисёр суроғ мекунад дар комментаре, марҳамат ба шумо вариантҳои хуб аст, метавонед ки занг зада бештар маълумота гиред. мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон Lada Priora аст ки соли бароишаш 2013 сол аст. сӯзишвориш бензини холӣ аст. бензинка дигаштаги. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика мега. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега қариб 1 сол шид мега ай Москва оварда мега соҳибшон. мошин мега ки тоза мега, ҳамаша мега дар Москва мега, яъне ки айсар мега тайёр кардага мошин тенҷа мега. 1 сола ҳуҷҷат, 4 балони пачка, 4 дискаи худаш, яъне ки салон тоза, магнитофон, самбуфер, ҳамаш мега чизои российска мега, ҳамаша дар Москва, яъне омода ка тайёр кардан мондагия мега. мошинча тенҷа мега, чизои радной аз худаш. баъдро хай маълумотш бисёртар мо ҳамаша гуфта наметавонем. хай кадомтон мехаред, ани қадам мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 29000 сомония ки бозам мега савдо ва муомила мекунем мега. 2013 сол аст дӯстон, яъне ки нархаш арзанда, яъне ки нархаш арзон аст. 2013 сол ихел мошина ёфтан қин аст. и бардор мега срочно мега сум дар кора ба ҳамин хотири мошина арзон мефурӯшем. марҳамат дигар маълумота хат ай рақамҳои поёмодан гиред. мошини фурӯшии навбатии Сайбадрон ВАЗ 2107 молодёжный аст ки соли бароишаш 2003 сол ки сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин 4 дискаҳои худаш 4 балонои миёна средни, магнитофон, салон тоза, чихолои яъне ки ранги кожина, яъне ки чихолои оригинал мегам мондагаасе, тоза мегам раднои краска хеле сафеда. мошин пуштаги задагӣ надорад мегӯяд то ҷое ки ҳамихел маълумот додагӣ ҳастанд бардорон. хайхтон бо мебинем. мошин дар территорияи Душанбе аст, нархаш 14,000 сомона мегӯяд, соҳиб шуд 2003 сола. арзона мекина мега, кадоме ки мехарад арзонтар кадам метия мега, срочно сум дар кора бардорон. маълумот кадомтон агар маъқул бошад, ягон вариант доред, метавонед ки дар рақамҳои поёмдаш занг занед, бештар маълумот гиред. шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, метавонед ки маълумоти қатъи суратош дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. мошини фурӯшии навбатии сайбардорон ВАЗ 2110 ҳаста ки соли бароишаш 2002 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой аста. коробкаш механика аста. мошина мега сайсаш беҳтарина мега. мошина полни худ мега айсар тайёр карда мега. бисёр чош мега айлада приёр намудага аста. 4 балонои пачка, 4 дискаи худаш, магнитофон, абаграф сидени, ҳама чизои замонавӣ мега. бисёрша мега алиш кардага мега айлада приёр намудага мега. соҳибшон мошин мега ҳама чизои лозимиш, яъне ки ҳасад как нада мега. маълумот шурост дига бисёри баста мо ҳамаша хонда наметавонем, вақти шуморо намегирем. кадомтон ки мехарем бо қатишон алоқа карда мепурсем. нархаш 14,000 сомона ки бо ҳамира мега савдо мекина мега. соҳибшон срочно мега гиҷой мера мега маҳсулка гиҷой не ки сум дар кор мега. соҳибшон мошин дар хона хоб аста. мошин 100% тоза мега. маълумот доред, рақамошон дар поёни видео аста, метавонед маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 сола сӯзишвориш мега. гази холӣ аста. соҳибшон мехел маълумот додага аста. объём мотораш 3 литри аста. коробкаш механика мега. мошин мега ҳолаташ беҳтарина 4 диска, 4 балонои қариб ки 60% аста. дӯстони азиз, дуруни салон мега тоза, магнитофон ҳамаш қоида мега, срочно мега мефурӯшем. мошин дар Душанбе нархаш 20,000 сомония. ҳамира мега бо савдо мекунем, кадоме ки наличи мега нахд мега сум дошта бошад, ягон чи муомила мекунем. ягон камбудиша гуфтагӣ нестам бардор хаки мо ки шумо харидор бошем ба шумо гӯям. маравад рақамошон дар поёни видео аста, метавонед ки маълумоти пурраша аз соҳиби мошин гирем. фақат аз шумо хоҳишмо ҳамина ки лайкотонам мондан гирем ва силкаи ямин видеои моро дар имо ватсап то падиса кунед. хеле миннатдор мешудем. раҳмат барои дастгиритон. ба шумо чи агар мошине ки дар кор бошад, чи мошине ки намуде ки бошад, нависед, албатта мо пешкаштон мекунем дар видеои оянда. мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи простой соли бароишаш 1994 сола ки сӯзишвориш мегӯяд. бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литри простой. коробкаш механика аста ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 50% ки аз 50% бисёртар мега миёнай. мошин мега умуман такси дагӣ нест, гази эроашо дорад. то моҳи апрел мега ҳуҷҷат дорад мега, яъне ки задни камера, монитор ҳамаш қоидавӣ, салоншам нормал. мошина мега срочно сум дар кора мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 27,000 сомония мега. соҳибшон кадоме ки мехара мега бо қатиш ба телефон, яъне ки маслиҳат мекуна мега, дига маълумотша мега ба телефон худам мефаҳмонад мега. соҳибшон дӯстоне ки ҳам хали мошини арзон бошад, яъне ки сечкаҳои арзон, марамат ба шумо вариантҳои хуб аста, метавонед ки маълумоти пурраша аз рақамҳо поён дагиред. марамат. мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Daewoo Tico аста ки соли бароишаш 1996 сол аста. хоб сӯзишвориш бензини холия мега. объём мотораш 0.6 литри простой, камасраф, яъне экономни. коробкаш механика аста. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 60%, яъне ки сайстани хуб, 4 калпакҳои худаш, раднои краска, салон тоза, чихол задагӣ. мошин мега мотор ҳамаш 100% мега. мошина мега мегири пушаймон намешавӣ, ҳамаш как надай, бо хайхтон аниқ кадар мегирем. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румия дӯстони тарафи чапаи Калхозобод аз Қурған боло мешавад. нархаш 14,000 сомония ки мега бо арзонам мекунем, кадоме ки мехарад. маравад рақамошо дар поёни видео аста, метавонед маълумоти пурраша аз рақамҳои поён буда гирем. мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Daewoo Nexia аста ки свети сафедаш соли бароишаш 1994 сола. сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механика мега. мошина мега сайсаниш 100% мега. соҳибшон 4 балонои 50% дискаҳои худаш, раднои краска сафед, салоншам нормалия,
магнитофон ҳамаш кор мекунад, мега аккумуляторшам соза. Мошин мега мегири ҳай мекунӣ, хай бо баъдро кадоми мошине ки мо мегӯем соза, бо хай худтон ани хада гирем, барое ки чӣ маълумоти мо дар метиҳем, мо ҳам маълумотро ба шумо пешниҳод мекунем. Кадоме ки шумо сум метиҳед мехарем, бо ани хада гирем пешаки. Мошин дар шаҳри Иста Равшан Бардор нархаш 12000 сомония. Бо муомила мекунем кадоме ки мехарад. Баробар рақамошон аст, бештар маълумотро аз рақамо поён буда гирем. мошини фурӯши навбатии саҳиббардорон Toyota Corolla аст ки соли барояшаш 2011 сола суди фурӯш бензини холия мега соҳибшон. Абиё мотораш 8 литр аст, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та балонаи 80%, 4 та диска, электропакет, салон тоза, кондитсионер, люк, магнитофон, монитор ҳамаш 100% мега мошин амхи радной серебрист, яъне ки чихли хайхтон десен. Нашо танировка ягон чи гуфтагӣ нест, баъдро мумкин ки хай дошта ё ки надора ягон чи маълумот нест. Мошин 2011 сола, яъне ки намедонам ки дубайская, американская иша гуфтагӣ нест. ба кадоми шумо агар маъқул ха айни хада мегирем. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 87000 сомония ки боз мега муомила ва савдо мекунем, мега дар назди капоти мошин фақат одамони харидор занг зана, мега хоҳиш карда беҳуда занг назана, мега соҳибшон хеле хоҳиш карда дӯстон. Маромад хай кадом тор харидорам дига маълумот пураша аз рақамо поён буда гирем. мошини фурӯши навбатии саҳиббардорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечебек соли барояшаш 1996 сола ки судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой, коробкаш механика мега, мошин мега 100% мега, мошин мега нав мотор када мега, хадавой дорад мега, мошин 100% мега, яъне ки салон тоза. хоб дусурат фақат гуфтагӣ ки камтарак ами бампери ақчибо пеш мега кор дорад мега, дига ҳамаҷор 100%. Хадавой падавой балонош нормали ҳамаш яъне ки соза мега, фақат мегири ҳай мекунӣ, ами як бампероша камтар краска кор дора, хай хутон агар фурад мекунед, фурад намекунед. мошин дар тариторияи Душанбе мега нархаш 16500 сомония ки нашуд ба телефон савдо намеша аз пеши капот. кадоме ки мехара мега дар пеши капот мега муомила мекунем соҳибшон. хай бо рақамошон аст, ани хада гирем 16000 сомони, 16500 сомони нархаш дар назди мошин гуфтага соҳибош. баробар дига маълумотро хай хутон мегирем. ин буд 12 мошини фурӯши мо. То видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.